салом дӯстон, атрофи дастаи дӯстдоштаи мо яъне барселона хабарҳои ҷолибе баромада истодаанд ки онро баъри шумо пешкаш мекунем. Барои дастгирӣ аз канал обуна шуда лайки худро дариғ надоред ва мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар бозии охири дастаи барселона дар марҳилаи гурӯҳии лигаи чемпионҳо ки дар сафар барса портро бо ҳисоби 0-1 бо голи задаи Ферран Торрес шикаст дод, якчанд бозингарони барселона дучори мушкилӣ шуданд. Масалан, Ламин Ямал худро пеш аз бозӣ ҳам нороҳат ҳис мекард ва ба гуфтаи Хави ӯро иҷоза дода буданд ки зуд ба ҳоҷатхона равад. дар вақти бозӣ бошад дар нимаи дуюм, Ямал баъди ба ҳоҷатхона рафтан дигар барнагашт ки ӯро маҷбур шуданд иваз кунанд. ҳолати дигари нохуш дар вақти бозӣ бо Левандовски рух дод. дар нимаи аввал ҳимоятгари рақиб Давид Кармо бисёрам дағал ба пои Роберт зарба зад ки ба иваз шудани Левандовски оварда расонид. Сараввал ҳолати ӯро як бархурди оддӣ мегуфтанд, вале баъдан маълум шуд ки ин ҷароҳат ҷиддӣ асту Левандовски то ба як моҳ аз майдон дур мемонад. ҳамин тариқ иштироки Левандовски дар Эл Классико ҳам зери суол меравад. беҳамлагари асосӣ муқобили Реал бозӣ кардан ин то ҷои хатар ҳам дорад, чун дастаи рақиб рӯз то рӯз бо унсгирии ситораҳои ҷавони худ ғалабаро паси ғалаба ба қайд гирифта истодааст. оиди дигар бозингарони даста Хави пас аз бозӣ бо Порту чунин ибрози назар кард: Тер Штеген бозии хуб гузаронид. Боз як натиҷаи бидуни голсардиҳӣ барои даста ва худи ӯ. Дар умум ҳама хатти дифоъ беҳтар буд. Кунде, Араухо ва Балде онҳо ҳама олӣ дифоъ карданд. Араухо нороҳатӣ дар пой дошт. Ламин бошад дарди меъда гузаронид. умедвор мешавем ки ин ҳама мушкилиҳои кӯчак ҳастанду ҳолаташон зуд хуб мешавад. Месси баъди ба MLS ба дастаи Интер Майами гузаштанаш натиҷаҳои олиро ба қайд гирифт. Баъди гузариши ӯ дастаи Интер Майами бебохт мерафт ва дар ҷоми кушоди Амрико то ба финал ҳам баромада буд. баъдан ҷароҳати кӯчаки Леоро аз майдон дур кард ва даста натавонист ки ҷомро ба даст орад. бозиҳо ҳамоно идома доранд ва акнун хабарҳо баромаданд ки агар Интер Майами ба плей-оффи MLS роҳ наёбад, Барса метавонад барои иҷора гирифтани ӯ талоши худро кунад. то ин дам ҳеҷ алоқаи байни агенти Месси ва Барса дар ин бобат набуд. ёдовар мешавем ки пеш аз ба Интер гузаштани Месси танҳо Барселона муддаӣ барои ҷалби Лео дониста мешуд ва мухлисон бозгашти ӯро дар Камп Nou интизор буданд. Месси бошад бо як интервю ҳама ҳолатро шарҳ дода қарори ниҳоиро қабул кард ва ба Амрико сафар намуд. пас аз чанд рӯз танаффуси футболи даставӣ мешавад ва мунтахабҳо бозиҳои худро баргузор мекунанд. аз дастаи Барселона якчанд бозингарон даъват ба тими миллияшон гирифтаанд. масалан, Гави, Ямал, Торрес ва Балде ба мунтахаби Испания барои бозӣ бо Шотландия ва Норвегия даъват шуданд. Гюндаган ва Тер Штеген барои бозии дӯстона бо Амрико ва Мексика ба мунтахаби Олмон шомил шуданд. Кристенсен ба тими миллии Дания барои бозӣ бо Қазоқистон ва Сан-Марино шомил шуд. Жюл Кунде бошад бо тими Фаронса муқобили Нидерланд ва Шотландия бозӣ хоҳад кард. умедворем ки дар ин бозиҳои дар пеш истода футболбозони Барса дучори мушкилӣ намешаванд ва ба гуфтаи бобои ғулом соғ рафта саломат ба ҳайати даста бармегарданд. Барсаро дар пешбозиҳои муҳим интизор аст ва моро пайгир бошед то аз хабарҳои муҳими даста сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.